соли 2024 дар шаҳру ноҳияҳои вилояти Суғд раванди созандагию ободонӣ вусъат ёфта, дар доираи омодагӣ ба ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатӣ баъди бунёд, таъмир ва навсозӣ қариб 4000 иншооти таъиноти гуногун мавриди баҳрабардорӣ қарор дода шуд. хусусан соли гузашта бо дастгирии ҳукумати кишвар дар вилоят 73 иншооти соҳаи маориф бо 10745 ҷойи нишаст дар як баст, аз ҷумла дар назди 65 муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ, 331 синфхонаи иловагӣ бо 9365 ҷойи нишаст, 7 толори варзишӣ, 13 майдончаи варзишӣ ва 8 бинои муассисаи таҳсилоти томактабӣ бо 1380 ҷойи нишаст ба истифода дода шуданд. ҳамзамон дар ин давра сохтумон ва таъмиру навсозии 77 иншооти соҳаи тандурустӣ, аз ҷумла 4 маркази саломатии шаҳрӣ, 6 маркази саломатии ноҳиявӣ, 14 маркази саломатии деҳот, 23 бунгоҳи саломатӣ, 27 беморхона ва шӯъбаҳои онҳо, 3 муассисаи махсусгардонидашуда дар шаҳру ноҳияҳои Хуҷанд, Бобоҷон Ғафуров, Гулистон, Истарафшан, Исфара, Конибодом, Панҷакент, Ашт, Деваштич, Зафаробод ва Кӯҳистони Мастшоҳ ба анҷом расонида шуд. бо мақсади беҳтар намудани таъминнокии муассисаҳои тиббӣ бо лавозимоту таҷҳизоти тиббӣ, аз ҳисоби ҳамаи сарчашмаҳо 3109 таҷҳизот ба маблағи 50.6 миллион сомонӣ харидорӣ ва ба муассисаҳои тиббӣ дастрас гардидааст. дар ин давра дар самти татбиқи амалии ҳадафи стратегии ҳукумати кишвар саноатикунонии босуръат имкон фароҳам гардид, ки бо бунёду ба кор даровардани коргоҳу корхонаҳо ҳаҷми истеҳсоли маҳсулот зиёд шавад. соли гузашта бо саҳмгузории мақомоти маҳал ва соҳибкорон дар вилоят 166 корхонаву коргоҳи саноатӣ бо фарогирии 2060 ҷойи нави корӣ бунёд шуда, ҳаҷми истеҳсоли маҳсулоти саноатӣ ба 30.3 миллиард сомонӣ баробар гардид, ки ин нишондиҳандаро масъулон дар ҷаласа оид ба ҷанбасти натиҷаҳои рушди иҷтимоиву иқтисодии вилояти Суғд дар соли 2024 иброз доштанд. зимни таҳлили вазъи соҳаҳо, ки бо иштироки муовини якуми сарвазири ҷумҳурии Тоҷикистон Ҳоким Холиқзода сурат гирифт, барои афзун намудани дастовардҳо, бунёди корхонаҳои нав, ташкили ҷойҳои корӣ, ҷалби бештари сармоя ба иқтисодиёт, боз ҳам баланд бардоштани сатҳи некуаҳволии мардум, истифодаи оқилонаи замин, бунёди гармхонаву сардхонаҳо, омодагиҳо ба ҷашни байналмилалии Наврӯз, вусъат бахшидани корҳои ободониву созандагӣ ва хуррамгардонӣ масъулин вазифадор гардиданд. имрӯз ҳамзамон дар вилояти Суғд дар вазъияти тантанавӣ озмуни вилоятии беҳтарин шаҳру ноҳия, шаҳраку деҳот, деҳа, маҳалли аҳолинишин ва хонаи истиқоматӣ дар соли 2024 ҷамъбаст гардида ба ғолибон диплом ва мукофотҳои пулӣ тақдим карда шуд. таъкид гардид, ки ғолибон бо қарори комиссияи озмуни вилоятӣ аз 20 сентябри соли 2024 дар асоси нишондиҳандаҳои рушди иқтисодиву иҷтимоӣ, таҳкими корҳои бунёдкориву созандагӣ, ҳифзи анъанаҳои миллӣ, фарҳанг ва таъриху тамаддуни тоҷикон, инчунин тарбияи ҳисси ватандӯстӣ, хештаншиносӣ, зебоипарастӣ, эҳтиром ба арзишҳои миллӣ ва ифтихор аз анъанаҳои миллӣ муайян карда шуданд. абдуваҳоби абдусаттор, Илёс Бобоҷон, вилояти Суғд, Ахбор.